мо дар саргаҳи обем, вале иқдомҳою ташаббусҳои мо ба мушкилоти норасоии оби нӯшокӣ дар сайёра нигаронида шудааст. Ин ҳадафҳои неку башардӯстона аз хислатҳои ҳамидаи инсонӣ ва хайрхоҳию башардӯстии пешвои муаззами миллатамон гувоҳӣ медиҳад. иқдомҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар масоили ҳамкориҳо дар соҳаи об бори дигар аз ташаббусҳои некхоҳонаи миллати тоҷик гувоҳӣ медиҳад. ин масъалаи муҳим таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро нисбат ба норасоии оби нӯшокӣ дар сайёра ҷалб намудааст. танҳо чунин тадбирҳои башардӯстона метавонад баҳри бартарафсозии ин масъалаи муҳими ҷаҳонӣ мусоидат намояд. тоҷикистони азизро кишвари дарёҳои тиллоӣ ном мебаранд. ҳар як руду чашма ва дарёҳои равони кишварамон бо хусусиятҳои ба худ хоси табиӣ аз ҳамдигар фарқкунандаанд. аксарияти ин обҳо хусусияти дармонбахшӣ доранд. тамъу лаззати обҳои тоҷикистон таваҷҷӯҳи оламиёнро ба худ ҷалб намудааст. ин дарёву рудҳои мусаффо ҳамеша ҷорист ва дар мавҷҳои пурхурушаш аз саодату сарбаландӣ, соҳибистиқлолию ваҳдатофарии миллати соҳибхирадамон дарак медиҳад. истиқлолияти давлатии Тоҷикистон баҳри амалӣ гардидани орзуву ормони чанд ҳазорсолаи миллати соҳибхиради тоҷик заминаи мусоид гузошт. бо талош ва заҳматҳои шабонарӯзии фарзандони содиқу вафодори миллат, ташаббусҳои сатҳи байналмилалии Тоҷикистон аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамовозӣ пайдо менамояд. ин ватани ҳамешабаҳор сазовори васфу ситоиш аст. афзункориҳои табиати биҳиштосо, мардумони рӯйсурху сарбаланд, ҷавонмардони бонангу ор ва созандаю бунёдкор танҳо дар ин диёр аст. мо ҷавонон ҳамеша аз бахту иқболи баландихеш меболему шукри истиқлолу ободӣ менамоем. мо мардумони башардӯсту тамаддунофарем.